муколамаи вазирон дар заминаи устувории иқлим, ҳифзи пиряхҳо ва ҳамкорӣ дар соҳаи об таҳти ҳамин унвон дар доираи конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар душанбе форуми байналмилалӣ бо ҳузури намояндагони воломақоми кишварҳои минтақа, олимон ва намояндагони созмонҳои байналмилалӣ баргузор шуд. Ин ҳамоиш бо ибтикори Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маркази минтақавии экологии Осиёи Марказӣ доир гардид. Дар кори ҳамоиш аз ҷумла вазири экология ва захираҳои табиии Қазоқистон, вазири захираҳои табиӣ, экология ва назорати техникии Қирғизистон, раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири ҳифзи муҳити зисти Туркманистон, вазири экология, ҳифзи муҳити зист ва тағйирёбии иқлими Узбекистон, мудири бахши кишоварзӣ, ғизо, табиат ва рушди деҳоти Бонки Осиёии рушд ҳузур доштанд. Бояд гуфт ки коршиносон баргузории форуми мазкурро аз ҳар дидгоҳ барои кишварҳои минтақа муҳим арзёбӣ карданд. иштирокдорон зимни баромадҳои худ таъкид карданд ки кишварҳои Осиёи Марказӣ барои таъмини манбаъҳои обии худ ба ҷузъҳои криосфера аз ҷумла пиряхҳо, барф ва яхбандии абадӣ вобаста мебошанд ва аз ин рӯ қаторкӯҳҳои Тиёншону Помир манбаи асосии об барои минтақа маҳсуб мешавад. Дар ин росто зикр шуд ки обшавӣ бо сурати пиряхҳо метавонад боиси афзоиши офатҳои табиӣ аз қабили обхезӣ, яж ва хушксолиҳои тӯлонӣ гардад ки дар навбати худ ба суботи иқтисодӣ ва иҷтимоӣ таҳдид мекунад. бо назардошти ин амалисозии иқдомоти фаврӣ ва ҳамоҳангшуда барои таҳияи стратегияҳое ки ҳифзи пиряхҳоро дар чаҳорчӯбаи васеътари мутобиқсозии иқлим шомил мекунанд зарур дониста мешавад. Данный форум дает также возможность странам Центральной Азии и разным партнерам по развитию, министерствам обсуждать вопросы не только на национальном уровне, также и на региональном уровне. Вопросы ледников имеют не только национальные, региональные или в целом имеют даже глобальную важность. В данный момент будут обсуждаться проекты, потенциальные проекты, которые поможет населению стран Центральной Азии использовать водные ресурсы и также применять и реализовывать, в первую очередь реализовывать национальные и региональные проекты и применять новые технологии по использованию водосберегающих технологий. ин конфронсе ки дар Тоҷикистон баргузор мегардад ва ҳамкории ин форум мо аз ҳар дидгоҳ зарурӣ ва саривақтӣ меҳисобем, чаро ки воқеан шароити қонунии тағйирёбии иқлими ҷаҳонӣ водор мекунад ки ҳарчи зудтар чораҳои муосир барои ҳифзи пиряхҳо ва ҳифзи табиат ба кор гирифта шавад. аз ин рӯ ин иқдом ва ташаббуси Тоҷикистон хеле амри зарури муҳим ва ҳаётӣ мебошад. ин хеле хуб аст ки намояндагони кишварҳои зиёде, олимону сиёсатмадорон имрӯз барои масъалаи ҳифзи пиряхҳо дар Тоҷикистон ба ҳам омаданд ва кӯшиш мекунанд ки андешаҳои хуберо ба миён оранд то тавонанд онҳоро барои ҳифзи пиряхҳо ба кор баранд. мо бовар дорем ки кӯшишҳои кишвари шумо ва ҷомеаи ҷаҳонӣ қадами судбахше аст барои ҳадди ақал як андоза ҳалли масъалаҳои ҷойдошта ва бояд гӯям ки талоши Тоҷикистон дар ин росто хеле зиёд аст ки ин боиси дастгирӣ аст. бояд гуфт ки форуми мазкур аз ду ҷаласа иборат буда, иҷлосаи аввал сиёсатмадорони сатҳи баланд аз ҷумла вазирони муҳити зистро гирди ҳам оварда ҳозирин стратегияҳо ва сиёсатҳои миллӣ барои ҳифзи пиряхҳо, мутобиқсозии иқлим ва ҳамкориҳо дар соҳаи обро баррасӣ намуданд. дар ҷаласаи дуюм бошад масъалаи роҳандозии шабакаҳо ва таҳкими талошҳо ҷиҳати ҳифзи табиат бо иштироки ҷомеа, бахусус ҷавонон, занон, донишмандон ва бахши хусусӣ матраҳ гардид.